дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. қарори ҳукумат барои қиматӣ бархе аз маҳсулоти зараровар. розигии роҳбари давлат барои осониҳои нави омаду рафти тоҷикистонияну ӯзбекистониҳо. азми тошканда душанбе барои то $1 миллиард расонидани додугирифти мол. вазири фарҳанг гуфт чӣ намерасад. палави обдор 5 ҷойи дидании сиёҳ алафу ҷӯроб. нашри поедим аз тоҷикистон. дар Канада хуруҷи бемории номаълум ба қайд гирифта шуд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарори ҳукумат таҳти рақами 199 барои зиёд кардани андозбандии маҳсулоти тамоку ва маводи ивазкунандаи онро имзо карданд. аз ҷумла бар асоси қарори ҷадид андози аксизии 1000 дона сигор аз €8.5 ба €17 ва 1000 дона сигарет аз €2.8 ба €19 баланд бардошта шуд. андози аксизии молҳои саноатии ивазкунандаи тамоку аз 35% то ба 70% зиёд гардид. дар қарори имзокардаи роҳбари давлат таъкид шудааст ки ин санад 1 моҳ баъди нашри расмияш мавриди амал қарор дода шавад. худи қарор таҳти рақами 199 санаи 27 майи соли равон имзо гардидааст. раиси ҳукумат вазорати корҳои хориҷии тоҷикистонро муваззаф кардааст ки аз қабули қарори мазкур котиботи созмони ҷаҳонии тиҷорат ва кумитаи иҷроияи иттиҳоди давлатҳои мустақилро огоҳ созад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаи протоколеро тасдиқ карданд ки бар асоси он ба созишнома бо ҳукумати ҷумҳурии Ӯзбекистон аз 9 марти соли 2018 дар мавриди сафари тарафайни шаҳрвандон тағйирот ворид мегардад. бар асоси ин лоиҳа ки дар арафаи сафари Шавкат Мирзиёев президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон тасдиқ гардид, сафари тарафайни шаҳрвандони ду кишвар бидуни сабт хоҳад буд. аз ҷумла ба созишномаи ҳукуматҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон дар мавриди омаду рафти шаҳрвандон банди нав дохил мегардад ки дар он таъкид шудааст ки шаҳрвандони ду кишвар ҳангоми омаду рафт ба қаламрави ҳамдигар таи 10 рӯзи корӣ баъди убури марз аз сабту қайди муваққатӣ дар мақомоти дахлдор озод карда мешаванд. инчунин таъкид шудааст ки агар қонунгузории яке аз кишварҳо шароитҳои беҳтаре аз ин созишномаро фароҳам орад, он меъёрҳои қонунгузории миллӣ амал хоҳанд кард. вазорати рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон мегӯяд дар мулоқоти завқизода Завқи Амин Шералӣ Кабир вазири саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон бо муовини сарвазири Ӯзбекистон Сардор Умурзоқов ба афзоиши додугирифти рушди тавлидот таъкид шуд. манбаъ афзуд ки ҷонибҳо азмашонро барои то ба $1 миллиард амрико расонидани гардиши савдои дуҷониба баён доштанд. инчунин барои зиёд намудани иқтидорҳои истеҳсолӣ барои рушди содирот ва таъсиси корхонаҳои муштарак дар ҳудуди минтақаҳои озоди иқтисодии Тоҷикистон бо истифода аз таҷрибаи Ӯзбекистон ба мувофиқа расиданд, омадааст дар иттилоия. вазорати фарҳанги Тоҷикистон суҳбати вазир Зульфия Давлатро нашр кардааст ки мушкили асосии соҳаро нарасидани кадрҳо хондааст. Зульфия Давлат зимни суҳбат бо хабарнигори ҷавонони Тоҷикистон изҳор доштааст ки аз нигоҳи ман мушкилоти имрӯзаи соҳаи фарҳанг ин норасоии мутахассисони соҳавист. ҳоло вазорат пайи ислоҳи ин камбудӣ сай дошта сол пойгоҳи кадрии соҳа мустаҳкам ва мутахассисон дар дохил ва хориҷи кишвар омода мегарданд, тавзеҳ додааст вазир. ӯ афзудааст ки муассисаҳои фарҳангӣ яъне клубу китобхонаҳо дар тавозуни мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ қарор дошта аз ҳисоби буҷаи маҳаллӣ маблағгузорӣ мешаванд. дар феҳристи камбудиҳои дигари ҷиддӣ ки ба гуфтаи вазир ба фаъолияти пурсамари муассисаҳои фарҳангӣ монеа эҷод мекунанд, ин дар сатҳи зарурӣ нарасидани асбобҳои мусиқӣ, либосҳои саҳнавӣ, дастгоҳҳои тақвияти овоз, мизу курсӣ, пардаҳои пешпардаҳои саҳнавӣ, ороишӣ, маҷмӯи асбобу анҷоми театрӣ, воситаҳои ҳамлу нақл, таҷҳизоти гармидиҳию зидди сӯхтор, камераҳои назоратӣ ва ғайраҳо мебошанд. ровёни поедим Федерико Арналди итолиёӣ ва Габриэла да Силваи бразилиягӣ талош карданд ҷойҳою ғизоҳоеро ки метавонанд мавриди таваҷҷӯҳи сайёҳон бошанд намоиш диҳанд. нахуст ровиён аз бозори меҳргон дидан карда таъкид намуданд ки ин бозор монанди қаср аст ки мевои сабзавот тавре ба намоиш гузошта шуданд ки гӯё дар осорхона бошанд. онҳо аз савдогарон тавсиф карданд ки арзон мефурӯшанд ва бо табассуму таъриф маҳсулотро арзон хариданд.
федерико дар феҳрасти 5 ҷойи дидани бозори меҳргон, кохи наврӯз, боғи ботаникӣ, қалъаи ҳисор ва нерӯгоҳи норакро ном бурдааст. ӯ дар ҷойи аввал кохи наврӯзро қарор додааст ки бо зид аз он 25 сомонӣ нарх дорад. дар барнома инчунин ифтихор ба барандаҳои паедим тарзи тайёр кардани сиёҳ алафро нишон додааст. Габриела инчунин ба ивази 110 сомонӣ ҷӯроби помири харида тавсиф намудааст. Самбӯса пас Аминҷон Салимов ҳунарашро ба барандаҳои барнома ёд дода таъриф шунид. Инчунин Габриела аз хонаи мӯд дида намуд ки ҳадафашро эҳёи либоси миллӣ гузоштааст ва онро биҳишт барои бонувон хонд. Ровиён дар охири барнома бо роҳнамоии Нигина Катбонуи тоҷик ялама ғизоеро ки палави мояаш ном гузоштанд тайёр намуданд. дар вилояти Нью-Брансуки, Канада, хуруҷи бемории номаълум ба қайд гирифта шуд, менависад РИА Новости бо иснод ба The New York Times. Тибқи гуфтаи невропатолог Нил Кашман, ба беморон ташхиси бемории демрессияи босуръат афзоянда ва бемории равонӣ гузошта шудааст ки он тавре ки беморон тавсиф карданд чунин менамояд ки гӯё мағзи сар ва ҳаромағз назоратро аз даст дода бошанд. Мардум ба ташвиш афтоданд. Онҳо мепурсанд ки оё ин аз таъсири муҳити атроф аст ё ин бемории ирсӣ аст, хӯрдани гӯшт ё моҳии ғайристандартӣ ё чизи дигаре ба беморӣ оварда мерасонад. Ҳама мехоҳанд посухашро бидонанд, гуфт раиси яке аз шаҳрҳои ба эпидемия гирифтор шуда Айван Годин. Ин беморӣ бори аввал соли 2015 кашф карда шуд ва аз он вақт инҷониб шумораи умумии гирифторон ба 48 нафар расидааст ки аз ҷумла 6 нафар фавт дидаанд. дар байни нишонаҳо мутахассисон бехобӣ, вайрон шудани кори мағзи сар, аз даст рафтани хотира ва хастагиро ном мебаранд. дар айни замон табибон ташхисро дақиқ муайян карда наметавонанд, зеро зуҳуроти беморӣ бо ҳам робитаи возеҳе надоранд. шунавандагони гиромӣ, бо умеди тансиятиву хонабодии ҳар яке шумо худоҳофизӣ мекунем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.